Райдер, Бахти, доктор Энфер. Мо бародаронем. Бародари майти медони хафа намешамайти ҳеҷ вақт агар мара кини ҷанг барои ки дунёи мо ҳастай рангу баранг имрӯз рӯзи сафеда пага агар шава сиёҳ ты сутуни ман намемонам ма тера танҳо намемони касера сени ма овоз кина баланд бадани ты да бармон хонара мекна рӯшан да танам ҷавшане да хонамона камай ты дараи дури дидор мо ба якдигар камай ҳама 100% вақте ки ты ҳастӣ ма чароғи рӯшани да шабто ки ты натарсӣ ман хушбахттарин инсон барои ки дорум бародар да кай май ма кай дударам да дӯстии мава ты да холат намекна каса саломатита мехом брат ҳама сада мо бародаронем аз як маконем мо ҳамзабонем мо бародаронем дар як қаторем мо ватан дорем мо бародаронем мо ҷавонем ману ту номӯз дорем мо бародаронем то абад бародар мемонем дастиёрӣ ба бародар дар ба дарам бошида шаҳри бегона намебинӣ ту ягон хатар вақте ки мо ҳастем сарҷам ҳама бародар ҳама як миллат тан ба тан фикру ақида қатӣ бумон қадам ҳами хоки замине ки моро кард калон қадри ватан та ту бояд будонӣ бошем ай ҳама болову накинем милачӣ ки набояд бошем ай зинаи дига одамо пас касе фурӯхтак номуша мондак да дилиш бадӣ ӯ бигардонӣ ай бародар кини ки дад обурӯ резонӣ ту оқибат сафунда братои наран кори мо ҳама ва халай ҳама музиче мисли мусиқие ки да дарун агар фикри матда боша наздик биё шави мустаҳкам бародар дасти салома бигӣ мо бародаронем аз як маконем мо ҳамзабонем мо бародаронем дар як қаторем мо ватан дорем мо бародаронем мо ҷавонем ману ту номӯз дорем мо бародаронем то абад бародар мемонем салом бародар бародари лахти ҷигар дар ки ҷои ту пирсида сайёра бародар зиндагии замонаи беҷо ма дар иҷа ту дар уҷа шудем бародару ҷудо кам бинавис тесте занг биза проблема дори ҳалш мекунем зиндагӣ ҳамияй пастиву баландӣ дора як рӯз шоҳӣ як рӯз гавдо леки бародаро намешава ай ту ҷудо бародарӣ баробарӣ ту майдаи дарёд багӣ ҳурмату иззати бародарора қадр бакун бародарора табарат хиёнат накун бародар